сиюжал гузоришҳои варзишӣ ва рӯйдодҳои олами варзиш аз барномаи 7 рӯзи варзиш пешниҳоди шумо мегардад. Тамошобинони дуюми телевизиони Баҳористон, салом. Дар студия Алиҷон Талбаков. мусобиқаи ҷумҳуравӣ оид ба муҳорибаи ғайрикасбии унифайд варзишгарони ин намудро аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар пойтахти кишвар бо ҳам овард. Дар мусобиқа варзишгарони ҷавон бо омодагии ҳамаҷониба омаданд. доварони бо таҷриба ба ҷасорату таҷрибаи онҳо баҳои муносиб гузоштанд. сюжаи омода гарида мавзӯъро инъикос менамояд. мусобиқаи ҷумҳуравӣ оид ба муҳорибаи ғайрикасбии унифайд дар муассисаи давлатии Мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ оид ба таеквондо баргузор гардид. Дар сабқат ба ҷуз дастаҳо аз шаҳри Душанбе, инчунин аз вилояти Суғдухатлон ва шаҳру навоҳӣ то бе марказ иштирок карда барои касб кардани зинаҳои ифтихорӣ талош варзиданд. мусобиқаи мазкур аввалин сабқати расмӣ дар мавсими равон ба ҳисоб рафт ва дар сабқат бештар варзишгарони ҷавон нерӯсанҷӣ карданд. мусобиқаи унифайд аз рӯи муҳорибаи классикӣ ва лайт ё худ гӯштингирӣ ташкил гардид. дар маросими ифтитоҳи сабқат аз ҷониби масъулин арз карда шуд, ки яке аз ҳадафҳои асосии Федератсияи ғайрикасбии унифайди ҷумҳурӣ тайёр кардани варзишгарони лаёқатманд буда ба ин васила оммавӣ гардондани тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш мебошад. зимнан федератсияи мазкур аз қабили федератсияҳоест, ки дар шароити ҳозира дар бобати инкишоф додани мактабҳои он дар минтақаҳои кишварамон ҳамзамон иштироки фаъолонаи дастпарваронаш дар сабқатҳои мухталифи байналмилалӣ назаррас аст. ҳамчунин кори муваффақонаи федератсия дар омода намудани мутахассисони ҷавон барало эҳсос мегардад. дар маросими ифтитоҳи сабқат ба як қатор мураббиёну устодон ҷиҳати ҳамкории судманд сипосномаҳо тақдим карда шуд. аз ҳамаи шаҳру ноҳияҳо вилоятҳо дар ин ҷо иштирок доранд. зиёда аз 200 варзишгар дар ин мусобиқа иштирок дорад. мо аз байни инҳо аллакай тавонистем ки беҳтаринҳоро ба дастаи мунтахаби ҷумҳури Тоҷикистон шомил созем ва тавонем ки дар соли 2021 дар мусобиқаҳои берун аз ҷумҳур парчами Тоҷикистонро баланд бардошта тавонанд. инчунин варзишгарони фаъоли федератсия бо камарбанд қадрдонӣ гардиданд. дар ҳақиқат дар тарбия ва рушди тоза гирифтани намудҳои варзиш саҳми мураббиён назаррас аст, чаро ки танҳо ӯ имкон дорад то варзишгарони лаёқатмандро ба воя расонад дар сурате агар дар кораш масъулият дошта бошад. тавре ки ба мушоҳида расид, сабқат миёни ҷавонон ташкил гардид. аз ин бармеояд, ки шумораи зиёди дастпарварони федератсияро наврасону ҷавонон созмон медиҳад. албатта барои ворид кардани онон ба ҷаҳони варзиш аз мураббӣ пеш аз ҳама меҳнати зиёд ва таҳаммулгароиро тақозо медорад. бо мақсади тарғиби унифайд мусобиқаҳо миёни наврасону ҷавонон ва кӯдакон низ мунтазам ташкил карда мешавад. айни замон дар федератсия як рақобати байни ҳамаи дастаҳои ҳам Душанбе ҳам ноҳияҳои тобе марказу дигар вилоятҳо рафта истода аст, ки дастаҳо бениҳоят дастаҳои пурқувват ба инҷо меоянд ва ба мисли ҳардафина ки бисёртар солҳои пеш ки дастаи Душанбе бисёр ғолиб меомад, айни замон дастаҳое ки аз вилоятҳо ба Душанбе ворид мегарданд як тими пурқуввате доранд, ки метавонанд бо инҳо дар як сатҳи аъло озмоӣ ва рақобат намоянд ва рақобати хубе низ бо варзишгарони пойтахт нишон медиҳад. ин намуд бисёр рушди хуб кардааст дар ноҳияи мо, ки ҳар сол дар мусобиқаҳо иштирок кардем ва дар чемпионатҳои ҷумҳурии Тоҷикистон сазовори то 6-7 чемпионои худро дорем. ман имрӯз насиб бошад боз сафарбар карда истодем, натиҷаҳоро хубтар ният дорем байни намуди варзиш. чуноне ки қайд кардем, мусобиқа дар ду шохаи унифайд лайт ё худ гӯштингирӣ ва классикӣ сурат гирифт ва сабқат байни ҷавонон аз рӯи гӯштингирӣ ва классикӣ тезутун ҷараён гирифт. хотиррасон мекунем, ки сабқати унифайд ду давраро дар бар мегирад. гузаштани монеаҳо, баъдан қувваозмоӣ дар болои гилем. дар мусобиқа тим аз вилояти Хатлон низ ширкат варзид. алалхусус иштироки даста аз ноҳияи Темурмалик шоистаи таҳсин буд. дастаро мураббӣ Маҳмуд Раҳматов омода кардааст. тӯли 4 сол мешавад, ки дар ин намуди унифайд ғайрикасбӣ машқ тамрин мекунам. ман дар ин мусобиқаи чемпионати ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои аввал дар вазни 45 килограмм сазовори ҷои аввал гаштам. ман мехоҳам, ки берун аз кишвар
баромада парчам Тоҷикистонро баланд бардорам. Ман ва таҳти мураббиам Раҳматов Маҳмуд машқ тамринро идома карда шудам. аз ҳастаи ноҳияти Эмомалӣ то 7 сол аст ки дар ин намуди инфайти ғайрикасбӣ машқ тамрин мекунам ва миннатдории худро ба Раҳматов Маҳмуд баён мекунам ки моро ба ин хел мусобиқаҳо оварда мо дар ин ҷо иштирок мекунем. Ман дар ин мусобиқаи чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вазни 50 килограмм иштирок карда сазовари ҷойи аввал гаштам ва дар оянда мехоҳам ки берун аз кишвар рафта иштирок карда парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардорем. сол ба сол таваҷҷӯҳи духтарон ба ин нави моҳириба бештар мегардад, ҳолонки аз ҳисоби варзишгар духтарони тоҷик барандаҳои унвони қаҳрамонии ҷаҳон ҳам кам нестанд. Бо мақсади тарғиби унифайт байни духтарон мунтазам мусобиқаҳо ташкил карда мешавад. 2 нафар шогирдони худам ки дар як то аз синни 14 то 15 ва як тои дигараш аз 16 то 17 сола дар ин мусобиқа баромад мекунанд ки аввалин мусобиқаи онҳо мебошад ва ин мусобиқа хело дар дараҷаи олӣ баргузор гашта истодааст ва ташаккури худро ба президенти Федератсияи Юнифайт баён мекунем, чунки бисёр мусобиқаҳоро рӯз то рӯз аллакай беҳтар намуда истодааст ва духтарҳо ҳам дар ин мусобиқаҳо бисёр иштирок варзида истодаанд. Дар ин мусобиқа ман дидам ки ин мусобиқа бисёр нисбати дигар мусобиқаҳо духтаронаш бисёртар буд дар синну соли 14, 15, 16, 17 ҳамин гуна. хотиррасон мекунем ки соли ҷорӣ бо иллати бемории ҳамагир мусобиқаҳои борунмарзӣ ба таъхир гузошта шуд. соли гузашта бошад варзишгарони ватанӣ аз мусобиқаҳои мухталифи байналмилалӣ ҳамагии 23 медал, 8 тилло, 9 нишони нуқра ва 6 ҷоизаи биринҷиро ба хазинаи варзиши тоҷик оварданд. зимнан дар моҳи августи соли равон дар рӯзи варзишгарон ба як қатор мураббиёну варзишгарони федератсия ҷиҳати фаъолмандӣ нишон додан дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта бо унвону ҷоизаҳо қадрдонӣ гардиданд. дар шаҳри душанбе дастаи мунтахаби наврасони то 16-солаи Тоҷикистон оид ба футбол зимни омодагӣ ба марҳилаи ниҳоии мусобиқаи чемпионати Осиё ҷамъомади омӯзишиву тамринӣ доир намуд. Сармурабби Аҳлиддин Турдиев барои иштирок дар он 26 бозингарро даъват кардааст ки аз онҳо 3 нафар дарвозабон, 8 нафар муҳофиз, 10 нафар ниммуҳофиз ва 5 нафар ҳамлагар мебошанд. дар марҳилаи ниҳоии мусобиқаи чемпионати Осиё байни наврасон ки ба соли дигар гузаронида шуд, дастаи мунтахаби наврасони то 16-солаи Тоҷикистон дар гурӯҳи Б муқобили ҳамсолони худ аз кишварҳои Умон, Яман ва Амурати Муттаҳидаи Араб бозӣ мекунад. дар маркази вилояти Хатилон шаҳри Бохтар миёни варзишгарони солҳои таваллуди 2009 ва 2011 мусобиқа аз намуди гӯштини ҷудо баргузор гардид. дар сабқат варзишгарон дар вазнҳои 26 ҷамъи 60 кило байни ҳам қувваозмоӣ намуданд. аз рафти баргузории мусобиқаи мазкур ҳамкорамон гузориш омода намудааст. бо ибтикори раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Хатлон мусобиқаи вилоятӣ аз намуди гӯштини тарзи ҷудо байни наврасону ҷавонони мактабҳои варзишӣ шаҳру ноҳияҳои минтақаи Бохтар ташкил ва баргузор карда шуд. пеш аз маросими кушодашавии мусобиқаи мазкур масъулини раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Хатлон қайд намуданд ки имрӯзҳо дар тамоми шаҳру ноҳияҳои вилоят наврасону ҷавонон бештар ба ин намуди олимпӣ майлу рағбати зиёд доранд. ҳамин аст ки ҷудочиёни вилояти Хатлон дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ ширкати фаъол намуда ба дастовардҳои назаррас ноил мегарданд. бояд қайд намуд ки мусобиқа дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 12 шаҳри Бохтар сурат гирифта. дар он 170 нафар ҷудочиёни наврас давоми 2 рӯз байни ҳам сабқат карданд. албатта мо шоҳиди он ҳастем ки имрӯз баргузории ин мусобиқа яъне ки мусобиқаи вилоятӣ аз рӯи намуди гӯштини зудо байни наврасон дар як сатҳи зебо идома ёфта истодааст ки наврасон бо як тайёрӣ ва омодагии ҷиддӣ ба ин мусобиқа омадаанд. мусобиқаҳои сатҳи вилоятӣ гӯштини зудо, гӯштини самбо ва инчунин мусобиқаи футбол ба нақша гирифта шуданд ки онҳо идома ёфта истодаанд ва инчунин дар асоси нақшачорабиниҳо дар тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон бахшида ба ин санаҳои таърихи мусобиқаҳои варзишӣ аз намудҳои гуногуни варзиш гузаронида мешаванд. фотима Исамбоева аз
боздастаи ноҳияи вахш давоми 3 сол мешавад ки аз намуди гӯштини ҷудо машқу тамрин менамояд. ӯ дар ин мусобиқа бо омодагӣ ҳамаҷониба ширкат варзид ва аз сабаби ба мисли худаш ҳариф надоштан бо писарон қувваозмоӣ намуд. фотима дар ҷараёни мусобиқа бо 4 нафар ҳамвазни худ ба майдон баромада онҳоро мағлуб кард ва зинаи аввалро дар вазни 32 кило соҳиб гардид. ман тӯли 3 сол шид ки машқ мекунам. ман мехоҳам ки дар мусобиқаи кушод ҷои аввалро ба даст биёрам. дар рақибони дигар ман мехоҳам нафарони дигарро шикаст бидиҳам, ҷои аввалро ба даст оварам. ман 4 нафарро дар ин мусобиқа шикаст додаму ҷои аввалро гирифтам. рақибонам боқувват буданд. ман аз вақти тамрини худ боварӣ доштам ки онҳоро шикаст медиҳам. дар оянда нақша дорам ки паҳлавони ҷумҳурии тоҷикистон шавам, парчами тоҷикистонро баланд бардорам. мусобиқа дар сатҳи хуб баргузор гашта ҳар як иштирокчӣ рӯи майдони рақобат баромада вобаста ба вазни худ барои зинаҳои ифтихориро соҳиб шудан миёни ҳам қуввасанҷӣ карданд. дар анҷоми мусобиқа аз ҷониби доварон ғолибони ҳамаи вазнҳо муайян гардида бо медалу диплом сарфароз гардонда шуданд. бозиҳои олимпӣ дар Токио ки бо сабаби COVID-19 ба соли 2021 мавқуф гузошта шудааст, сарфи назар аз он ки ҷаҳон то ҳоло муборизаро бо пандемияи коронавирус анҷом надодааст, дар замони муқарраршуда доир мегардад. Дар ин бора раҳбари Кумитаи Байналмилалии Олимпӣ Томас Бах ва сарвазири Ҷопон Суга дар Токио ба мувофиқа расиданд. Суга изҳори итминон кард ки бозиҳои олимпӣ дар Токио тобистони соли оянда баргузор мешаванд. Бах ба сарвазир барои талошҳояш ташаккур гуфт ва таъкид кард ки ҷашнвораи варзишӣ дар давраи баъди коронавирус рамзи ҳамбастагӣ хоҳад шуд. тибқи иттилоъ Кумитаи Байналмилалии Олимпӣ барои таъмини варзишгарон ва меҳмонони бозиҳо бо ваксинаи коронавирус кӯмак хоҳад кард. бозиҳои тобистонаи олимпӣ мебоид соли 2020 дар Токио баргузор мешуданд, аммо 24 марти соли равон Кумитаи Байналмилалии Олимпӣ ба сабаби пандемияи коронавирус ба таъхир афтодани олимпиадаро эълон кард. қайқронӣ низ намуди олимпӣ аст ва имрӯзҳо ба худ дилбохтагони зиёд дорад. аксари завқмандони ин риштаи варзиши олимпӣ наврасону ҷавонон мебошанд ва барои музаффарият ба даст овардан пайваста талош мекунанд. аз ҷараёни тамринҳои қайқронон ҳамкорони мо сюжа омӯда намуданд. қайқронӣ аз ҷумлаи риштаҳои варзиши олимпӣ мебошад. варзишгарони ин риштаҳ ҳам барои муаррифии кишвар пайваста талош мекунанд, зеро дар Тоҷикистон алоқамандон ба риштаи қайқронӣ кам нестанд ва дар ин намуди олимпӣ мо дорои устодони варзиш ва ғолибони ҷоизадорон мебошем. бо мақсади шиносоӣ пайдо намудан аз фаъолияти ҳамарӯзаи дастпарварони ин намуди варзиш, гурӯҳи эҷодӣ ба машқгоҳи қайқронон рафт. тавре маълум гардид дар пойтахти кишвар замон дар муассисаи давлатии Мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба риштаҳои амалӣ ин навъи варзиш ба дилбохтагонаш омӯзонида мешавад. барои гарм шудани бадан дастпарварони ҳама намуди варзиш аввал ба варзиши сабук ва ҳаракатҳои омодашавандаи варзишӣ машғул мешаванд ки дар ин тамрингоҳ низ ин усул ба чашм расид. дар ин намуди варзиш тӯли 1 сол шудааст ки машқу тамрин мекунам ва дар чемпионати ҷумҳуриявии Тоҷикистон иштирок карда сазовори ҷои дуюм шуда ва мехоҳам ки машқу тамрин карда дар чемпионатҳои шаҳрию олимпӣ иштирок кунам ва сазовори ҷои аввал шуда парчами Тоҷикистонро боло вардорам. мураббии ин риштаи варзиш Нурмуҳаммади Тоҳир 20 сол боз инҷониб ба наврасон маҳорати қайқрониро аз рӯи ду намуд каноэ ва байдарка меомӯзонад. ба гуфти мавсуф сол ба сол завқмандони қайқронӣ аз ҳисоби наврасон зиёд мегардад. чуноне ки маълум гардид, ҳар варзишгаре ки ба тамринҳои омӯзишӣ фаро гирифта мешавад, аввал дар қайқҳои сунъӣ ки барои обутоб ёфтани қайқронон омода карда шудааст, нерӯ ва маҳорати худро санҷида, техникаи варзишиашро ба он мувофиқ менамояд. таҷҳизоти варзишӣ ба наврасон имконият медиҳад ки вазну ҳаракати худро болои ин дастгоҳ нигоҳ доранд ва таҷриба омӯзанд.
سال است که در این نمود ورزش قایقرانی مشق تمرین دارم. استادی من نور محمد طاهری می باشد و استاد به ما نزدیکی این ورزش را می آموزد و به من این نمود ورزش معقول است. سال جاری در 2 مسابقه اشتراک ورزیدم و در هر دویشان غالب آمدم. مربی نور محمد طاهر قید намуд ки дар мактаби махсуси варзишӣ захираҳои олимпӣ рақами 4 пойтахт оид ба шиноварӣ ва ҷаҳиш дар об низ ин намуди варзиш ба наврасону ҷавонон омӯзонида мешавад. дар маҷмӯъ дар шаҳри душанбе қайқронон дар 10 гурӯҳ пайваста машқу тамрин менамоянд. قایقرانی به من پسند است. طول 1 سال می شود که من در این قایقرانی مشق میکنم. مرا پدرم آورده است. همین سال من جای یکم گرفتم. بانی نورسانی خورد. боиси қайд аст ки варзиши қайиқронӣ дар тоҷикистон санъати ногузири худро дорад. албатта сухан дар мавзӯи шоҳкориҳои қайиқронони машҳури тоҷик ба мисли иброҳим ҳасанов, бародарон юрий ва михаил лабановҳо меравад ки борҳо дар арсаи ҷаҳониву осиёӣ эътибори давлатро баланд бардоштанд. муваффақияти беназири эшон боиси таваҷҷӯҳи барзиёди ҷавонону наврасон дар риштаи қайиқронӣ гардидааст. дар замони истиқлолият аз миёни варзишгарони тоҷик муваффақияту музаффариятро шаҳриёр даминов бо номаш сабт кард. мавсуф дар ҷоми ҷаҳон дар масофаи 500 метр ҷоизаи биринҷӣ, дар масофаи 1000 метр нишони тилло ва дар чемпионати осиёӣ медали нуқраро ба даст овардааст. айни ҳол қайиқронӣ дар 3 минтақаи кишварамон шаҳри душанбе, вилоятҳои суғду хатлон амал мекунад. боиси қайд аст ки соли ҷорӣ аз ин навъи варзиш дар мамлакат 3 сабқати сатҳи ҷумҳуриявӣ, чемпионати ҷумҳуриявӣ миёни калонсолон, мусобиқаи ҷумҳуриявӣ байни ҷавонон ва чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон миёни наврасон доир гардидааст. гуфтан ҷоиз аст ки маҳз ба воситаи ин тадбирҳои варзишӣ дараҷаи тахассусии қайиқронон муайян карда мешавад. тибқи иттилоъ айни замон қайиқронони кишвар ба чемпионати осиёӣ ки моҳи март дар Таиланд ба нақша гирифта шудааст омодагӣ мегиранд. машқу тамринҳои пайдарпай ба мураббӣ Мавлон Сафаров имконият медиҳад ки дастпарваронаш дар сабқатҳои варзишӣ аз намуди ушу музаффарият ба даст биёранд. тавре худи мураббӣ зикр менамояд, мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ба онҳо имконият медиҳад ки бо омӯхтани таҷрибаи кофӣ дар сабқатҳои ҷаҳонӣ ширкат варзанд. идомаи мавзӯъ дар сюжаи навбатӣ. гузарондани машқҳои дастаҷамонаро мураббӣ ҳадафи асосии фаъолияти худ медонад. зеро мураббии ҷавон дар омода ва тайёр кардани варзишгарони лаёқатманд аз рӯи ушу муваффақ шудааст. соли гузашта зери роҳбарияш варзишгарон дар мусобиқаҳои мухталифи байналмилалӣ фаъолона ширкат варзиданд. инҷо метавон сазовори 2 медали биринҷӣ гаштани дар чемпионати осиёии кишвари мардуми чин бошад. ҳамзамон дар соли 2019 тарбиятгирандагони мураббӣ дар мусобиқаи осиёи марказӣ ки дар шаҳри бостони хуҷанд гузашт ширкат варзида соҳиби медалҳои гуногун гаштанд. инчунин моҳи марти соли равон дар чемпионати тоҷикистон низ аз худ таассуроти амиқ боқӣ гузоштанд. тамоми шогирдон бо ҳар дуи намуди варзиш, яъне ки ушу санда, ушу тавлу огоҳ ҳастанд аз ин намуди варзиш бо ҳаракатҳое ки намуди ушу тавлу бо ҳаракатҳои чӯб, шамшер, ҳаракатҳои варзишро иҷро карда истоданд ва мо аз ин бо шогирдон тавсия медиҳем ки бисёртар машқ кунанд ки дар мусобиқаҳои шаҳрии ҷумҳуриявӣ маҳоратҳои хуби варзиширо нишон диҳанд. айни замон дар тоҷикистон 2 намуди ушу тавлу ва ушу санда амал мекунад. бояд тазаккур дод ки ушу дар солимгардонии мардум таъсирбахш аст. ногуфта намонад ки яке аз сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон низ оммавӣ гардонидани тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ба шумор меравад. маркази ушу дар шаҳри душанбе ҷойгир аст. ҳамзамон ба ин навъ як ҳарба дар дигар минтақаҳои кишварамон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад.
бештар писарон ба ушу санда бисол машқу рағбати зиёд доранд ва мехоҳанд ки дар ушу санда бисолтар баромад кунанд. аз сабаби ки духтарон яъне ки зарбаҳои дасту поча усулҳои гӯштинг аст камакак осебпазира. аз ҳамин сабаб духтарон кам таваҷҷӯҳ мекунанд дар намуди тавло, яъне ки гимнастикаи хитоя аст, яъне ки бо чӯб шамшед, яъне ки ҳаракатҳои варзишӣ нишон дода мешавад, яъне ки бо таври намоишӣ. аз ҳамин сабаб духтарон ҷалб бо намуди тавло зиёдтар аст. дар нави ушу тавлу ё худ гимнастикаи хитоӣ бештар духтарон таваҷҷӯҳ доранд. аниқтараш ин намуд намоишӣ буда амалу ҳаракатҳо бо чӯб, шамшер ва дигар лавозимоти варзишӣ иҷро карда мешавад ва дар мусобиқаҳо доварон ба ҳаракатҳои варзишгар баҳо медиҳанд. аз ин ҷост ки дар муқоиса бо дигар якҳарбаҳои шарқӣ ин нав нозукона амал меёбад. яке аз дастпарварони фаъоли федератсия Элеонора Файзова мебошад. мавсуф нозукиҳои ушуро аз мураббии ҷавон Мавлон Сафаров омӯхтааст. дар воқеъ варзишгар дар нахустин сабқати сатҳи ҷумҳуриявӣ дошта ба эҳсосот дода мешавад, аммо ҳунарнамои Элеонора аз ҷониби масъулин хуб баҳогузорӣ карда шуд. ба гуфти мавсуф камбудиҳое ки аз ҷониби ӯ сар зад ислоҳшавандаанд. вобаста ба ин чунин сабқат ба варзишгар имконият медиҳад то аз ҳарифон чизҳои заруриро омӯзад. боиси қайд аст ки Элеонора соли панҷум аст ки аз рӯи ин намуди варзиш машқу тамрин менамояд. من در چندین مسابقه ها شهری، جمهوریوی و آسیای مرکزی برآمد کردم و نزدیکی در خوجند مسابقه جمهوریوی شده گذشت که من در آنجا از نمود اوشو سنده و اوشو تاولو برآمد کردم و در نمود اوشو تاولو باشد من از با اسباب های جنگی، شمشیر و چکی برآمد نموده سزاوار جای اول گشتم. аслан ба ушу варзишгарон аз хурдсолӣ аъзо мешаванд, яъне ба гуфти мутахассисон ин сину сол барои дар сатҳи лозима ва зарурӣ аз худ кардани сабку усулҳои якҳарбаи шарқӣ хело мувофиқ аст. илова бар ин қабл аз қоидаи ушуро омӯхтан бояд шахс аз акробатикаи варзишӣ низ ба қадри имкон воқиф бошад, чунки иҷрои сабку усулҳои ушу аз акробатика манша мегирад. дар толори варзишӣ, яъне ки дар намуди ушу санда ва ушу тавло писарон, яъне ки 20 нафар машқу тамрин мекунанд ва духтарон, бонудухтарон 10 нафар ки дар намуди ушу тавло санда машқу тамрин карда истоданд ва духтаронам сафи духтаронам зиёд шудааст. рӯз то рӯз сафи духтаронам зиёд шудааст, чуноне ки духтарони мо дар мусобиқаҳои шаҳрӣ, ҷумҳуриявӣ, яъне ки осиёи марказӣ ҳунари худро санҷиданд ва яъне ки сазовори ҷойҳои намоён гаштанд. мусаллам аст ки гузарондани ҳамоишҳои таълимиву тамринӣ берун аз марзи ватан ба таҷрибаи ғанӣ пайдо кардани варзишгарон мусоидат мекунад. гарчанде федератсияи мазкур ин иқдомро роҳандозӣ накардааст, лекин дар гузарондани курсҳои бозомӯзӣ бо даъвати мутахассисон аз хориҷи кишвар, хусусан аз ҷумҳурии мардуми чин саҳми назаррас дорад. тури 2 сол мешавад ки дар намуди ушу тавлу ва ушу санда машқу тамрин мекунам. дар наздикӣ дар шаҳри хуҷанд мусобиқае баргузор гардид ки ман дар он ҷо соҳиби 3 медал гаштам ки ҳар сеашон ҷои аввал буданд. ман дар намуди ушу тавлу ва ушу санда ҷои аввалро ишғол намудам. ман дар шаҳри хуҷанд ҷои дуюмро гирифтам, сазовор ҷои дуюм гаштам ва дар оянда мехоҳам медалҳоямро бисёр гардонам. ҳамарӯза машқу тамрин карда нозукиҳои ин варзишро ёд гирам. соли равон бо иллати бемории ҳамагир як қатор мусобиқаҳои байналмилаливу минтақавӣ, осиёвию ҷаҳонӣ аз рӯи ушу ба таъхир гузошта шуд, аммо машқу тамринҳо пайваста гузаронида мешавад. роҳбарияти Федератсияи футболи ҷаҳонӣ бо сабаби пандемияи коронавирус мавқуф гузоштани ҷоми ҷаҳон миёни бошгоҳҳоро эълон кард. тибқи иттилои сомонаи расмии созмон бо сабаби тағйир ёфтани санаи мусобиқоти қаҳрамонии мамлакатҳо мусобиқа ба моҳи феврали соли 2021 мавқуф гузошта мешавад. ҷоми ҷаҳонӣ миёни дастаҳо аз 1 то 11 феврал дар қатар
баргузор мешавад. Дар ибтидо қарор буд ки он моҳи декабри соли ҷорӣ баргузор шавад. ёдовар мешавем ки чемпионати ҷаҳон миёни дастаҳо ҳар сол бо иштироки пурқувваттарин бошгоҳҳо аз 6 конфедератсия ва инчунин қаҳрамони кишвари мизбон баргузор мешавад. ғолиби феълии мусобиқа ливерпул мебошад. бинандагони азиз, анҷоми барномаи 7 рӯзи варзиш буд. мо аҳли эҷод кӯшиш намудем ки набзи як ҳафтаи варзиширо ба шумо пешниҳод намоем. хайр, тарбияи ҷисмониро шиёри худ намоед.